дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Изтарафшан шахси номаълум бо истифодаи зӯроварӣ ва ошкоро 2900 сомонии сокини маҳаллиро тасарруф кардааст. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони милитсия гумонбари ҷиноятро муайян ва ӯро дастгир намуданд. шахси дар ҷиноят гумонбар қаблан 3 маротиба суд шудааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Изтарафшан бо баргузории чорабиниҳои оперативӣ чеҳраи ғоратгареро ошкор намуданд, ки бо истифодаи зӯроварӣ ошкоро аз ҷайби сокини 53-солаи шаҳраки Крӯшкадаи шаҳри Изтарафшан 2900 сомонӣ тасарруф кардааст. ҷинояти мазкур дар назди бозори марказии шаҳри Изтарафшан содир шудааст. шаҳрванд Шарипов Далер Давронович соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Изтарафшан дар ҷинояти дараҷаи хавфнокиаш махсусан вазнин ғоратгарӣ гумонбар аст, ки ҷозибаи соҳиб шудан ба пули муфт чеҳраи ӯро бори сеюм ҳамчун ҷинояткор муаррифӣ мекунад. гумонбаршуда соли 2010 барои ба муомилот баровардани пули қалбакӣ ва 2 маротибаи дигар бо ҷурми дуздӣ суд шудааст. рӯзи ҳодиса санаи 9 март тахминан соати 17 ҳангоми мушоҳидаи ҳолати мастӣ ҷалб дида ба тасарруфкорӣ иқдом кардааст. пеши Вавилон рафтим, поён фуромад, манам маст будам ва ям маст. поён фуромадим, пуличи инҷа шогирд замота такса гирифтам. пулам нагирифт, гуфтам ман гирам гум накунед, гуфтам. пуличи гирифтам. Они рафтам. шиносоии ғаразнок ғамхорӣ бар дурӯғ нисбати марди дар ҳолати мастӣ буда агар оғози нақшаи ҷиноятӣ аст, дар идома гумонбаршуда ҷалбдидаро ба ҷои беодаму хилваттар бурда бо истифодаи зӯроварӣ ҳама маблағи дар ҷайби ӯ буда яъне 2900 сомониро тасарруф мекунад. оқибати чунин каҷрафторӣ ҳарчанд пӯшидаву эҳтиёткорона сурат гирифт, дар натиҷаи коргузории дурусти оперативӣ намоёну шинохта гардид. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда Далер Шарипов дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.